ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созин хубен, саломатиё хубан, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстон, видео то охир тамошо кунед ки бениҳоят навори хуб шудагай. касоне ки бизнес кардан мехоҳед, марҳамат кроссоферро бо нархи оптовӣ ва бо нархи арзон ба шумо равон мекунем. нархи оптовӣ аз 600 рубл то 3300 рубл мебошад. доставка дӯстони азиз ба тамоми шаҳрҳои Россияро дорем ва равон мекунем. марҳамат муроҷиат кунед, иншоалло ки кроссовкиҳои качествени бо нархи арзон бениҳоят хуб ҳастанд бардоро. дӯстони азиз, марҳамат муроҷиат кунед, ана 10,000 намуд ами кроссовкиро дорад. мақсад ки дар ҳамин ватсапшон салом расен, иншоалло ҳамаша ба шумо равон мекунад. вибр карда, интихоб карда ба шумо метавонед заказ кунед. подписия кунед, шебачаҳо лайкҳоро бизанед, видео то охир тамошо кунед. иншоалло ки видеои бениҳоят ҷолиб шудагай. ба ҳаматон дӯстон тамошои буфароғат. шербачаҳо, шумо тайёред ки мо кросовкиҳои арзона ана пешкашчон карданем. шумо метавонед шербачаҳо аз 550 рубл бизнесона сар кунед. нигоҳ кунед бародаро, мисол анами кросовки агар ба шумо маъқул шавад, дар як коробка 8 пар дора. доставка ба тамоми ҷои Федератсияи Россия, ба тамоми шаҳрҳош равон мекунанд. оптови нархаш 550 рубл бародаро. дӯстон, кадом связи ки маъқул шавед, марҳамат 8 параи оптови 550 рубли дар номерҳои 4123 метавонед муроҷиат кунед. доставка дорад бародаро ба тамоми ҷои Федератсияи Россия. равон мекунанд. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо ана иша ҳамхелияи камтарак фарқият дорад. сенаш дар як коробка 8 пар оптови равон карда мешавад. качественан мисол метавонед хидам аз ҳамин 800 рубл боз бизнеса сар кунед. кадомеш ки дӯстон маъқул шуд, свети кабуд, сирх ё ки сиёҳ, сафед, чихелеш ки маъқул шуд, метавонед дар ватсапашон дар номерҳои 4130 охираш 800 рублия бародаро метавонед муроҷиат кунед. ана якм дуюмеш ки маъқул нашид ширбача, ана 1200 рублаша гӯш кун оптовияй дар як коробка 8 пар оптови равон карда мешавад. мисол хилад 1200 рубли ки харидиш, метавонед дар болор 300-400 рубл бумонед бифурӯшиш. ана бизнеса метавонед сар карда бародаро. ҳаракат кунед, дига сторикаро партоен, бизнеси кроссовкиро сар кунед ширбачаҳо. марҳамат дӯстон, дар ватсапшон салом нависед, 10,000 вибра ба шумо равон мекунад. ба дӯстон, барои лайк мисол гаптон назадесем, камкам лайкҳоро хабар бигирем ки мо зиқ мешавем вақте ки лайк кам бошад. ана чорумин эълони мо бародаро кроссовкиҳои бо нархи арзон, мақсад свети сиёмаса, свети сафед, чихел ки свет маъқул тонад, дар ватсапшон нависен 850 рубл бародаро. 850 рубл оптовишай, ана мисол аз размери 36 то 41 як коробкай, аз размери 41 то 46 мисол як коробка ҳастад. вақте ки шербача кроссовки нава 850 рубл ки хариди, мисол 8 парша 850 рубли, ана мақсад ки наскитам иваз мекунӣ, барои хотире ки дар кроссовки нав бо наски нава беҳтарин мешавад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед, доставка дорад ба тамоми ҷои Россияро дорад. шербача дар комментария бинависед кадом ами кроссовки ва кадом сенаш маъқул шуд, дар комментария ҳатман бинавис. ана панҷумин кроссовки мо бародаро ледния, ҳама ё ледния бародаро, мисол сезони ами хеле кроссовкиай бизнеси кроссовки ҳастай. дар ватсапшон салом нависен, 10,000 вибр дорад бародаро. мисол вақте ки иё ки маъқултон нашидан, агар дар ватсапшон бинависен, салом нависен, 10,000 намуд кроссовки ба шумо равон мекунад. оптови 8 пар 950 рубл шербачаҳо, маълумат кунед, заказ кунед, успех кунед. ана кроссовкиҳои бо нархи арзон аз 550 рубл то 3000 рубла оптови равон мекунад. хуб дӯстони азиз, навори мо ба охир расид. ҳатман лайкҳоро бизанед, подписия карда набошад, подписия кунед. ин канали беҳтаринай, ана хулоса заказ кунед. худованд нигаҳбонтон бошад.
Дора хоҳаро самиван овардагем. Оригиналш истеҳсоли Индонезия мебоша, курсуш боша. 3 пачка мешава, ай 12 та 15 кило вес метава бо гарантияш. Ин мақсад ҳам вес метава, ҳам иштиёра мера, ҳам одам ба қувват мекана. Мақсад бо дар чанд ҷой дига фоида дора, метавонед ки бо мутахассиси ширкати дороигӣ муроҷиат кунед. Ира ҳам зан мехӯра, ҳам мард мехӯра, фарқ надорад. Метавонед муроҷиат кунед. Доставка дар тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебоша. Ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам дорем. Марҳамат, номеро дар роҳи экран. Мепурсанд ки 3-1 барои чия? 3-1 бародаро барои хинакира мегира, мардонагира ба қувват мегира, фоиза баланд мекунад, гардиши хуна тез мекунад, ракаши пура нес мекунад, ай 21 намуд гиёта рӯша дар 17 ҷойдан фоида дора. Ҳамчунин спрей дора ба мисли мази френк и спрейша. Мақсад барои муҳлати ҳамхӯбара тӯлонӣ кардан. Инҳо барои одамои зандор ҳаст. Кадоме дар кор боша занзани ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунад. Ҳамчунин доставкаш ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебоша. Марҳамат. Ва ҳамчунин плюс ҳам дорем, метавонем муроҷиат кунем.